Ассалому алайкум, бинандагони азизу арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо чун ҳамешагӣ барномаи иттилоотии Пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. Дар шаҳри Панҷакент ба муносибати 35-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони даҳҳо иншоот, аз ҷумла биноҳои баландошёна бо муваффақият идома дорад. Раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмонӣ дар назди масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. Бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. Бо бунёди биноҳои баландошёна, марказҳои савдо, намои шаҳри Панҷакент боз ҳам зеботар мегардад. Раиси шаҳри Панҷакент дар раъси ҳайати хадамоти марбутаи шаҳрдорӣ аз як қатор иншооти бунёдшаванда ва ҳолати роҳу кӯчаҳои шаҳр, аз ҷумла рафти сохтмони меҳмонхона ва биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо марказҳои савдою хидматрасонӣ дар кӯчаи Борбади Марвазӣ, бо рафти сохтмони бинои баландошёнаи соҳибкор Мукамбилов Фаридун шинос гардида, ҷиҳати бо сифати баланди меъморӣ, тарҳи зебо ва дар муҳлати муқаррар гардида ба истифода додани иншооти мазкур супоришҳо дод. Дар ҳамин мавзеъ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ эродҳои ҷиддии хешро оид ба мавҷуд будани партовҳо дар роҳҳои мошингузар ва ҷойборҳо, хушк шудани дарахтони хиёбонҳои марказӣ, рангу бори манзилҳои истиқоматии сокинон баён намуда, масъулони соҳаҳои дахлдор вазифадор карда шуданд то ҷиҳати тозаю озода нигоҳ доштани назди хонаҳои истиқоматии сокинон, партофтани партов аз рӯи соат дар мавзеи муайяншуда ва ободу зебо кардани маҳаллаҳо, шинонидани гулҳои ороишӣ дар назди хонаҳо дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронанд. Дар тарабхонаи сайёҳ ва суғдиён қоидаҳои санитарӣ риоя намешаванд. Макони истироҳат ва тановули хӯрок ба партовгоҳ табдил ёфтааст, ки раиси шаҳри Панҷакент эроди ҷиддии хешро ба масъулини ин тарабхонаҳо баён намуда, масъули Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ барои андешидани чораҳои зарурӣ доир ба ин масъала вазифадор гардид. Дар кӯчаи Тиришковаи шаҳр нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ худсарона бунёд шудааст ва намои берунаи биноҳои истиқоматӣ кӯҳна ба назар мерасанд. Раиси шаҳри Панҷакент ба масъулини соҳаҳои дахлдор ҷиҳати таъмири биноҳои баландошёна, тоза кардани партовҳо, бартараф кардани мушкилоти танқисӣ аз обиношокӣ, таъмири роҳи Тиришкова ва дар байни мардум гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ супоришҳои қатъӣ дода, бо чанде аз сокинони ин маҳалла суҳбат намуд. Бахши меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳр супориш гирифтанд то бинову иншооти номувофиқи гирду атрофи ин кӯча бо сохторҳои марбута аз байн бурда шавад. Раиси шаҳри Панҷакент изҳор дошт, ки ободии шаҳр аз тоза намудани манзили истиқоматии шахсӣ оғоз мегардад. Ҳар нафаре, ки мехоҳад дар ободии шаҳри Панҷакент саҳм гузошта бошад, сараввал ободиро аз манзили зисти худ оғоз кунад. Таъкид шуд, ки роҳу кӯчаҳо бо ҷалби сокинони маҳаллаҳо тозаю озода нигоҳ дошта шуда, биноҳое, ки бархилофи нақшаи генералии шаҳр сохта шудаанд ва ба симои меъмории шаҳр халал ворид мекунанд, тибқи муқаррароти қонунгузорӣ бардошта мешаванд. Боздиди раиси шаҳри Панҷакент аз кӯчаву хиёбонҳо ва маҳаллаҳои шаҳр идома дорад. Гузориши Сабрина Акрамова ва Исмоилҷон Холов. Бо дастуру супориш ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ барои беҳдошти зиндагии мардум тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ аз минтақаҳои дурдасти кишвар ба ҳисоб рафта, дар масири пешрафту ташаккули ҳамаи самтҳои хоҷагидорӣ ва беҳтар гардидани шароиту имконоти зисту зиндагонии сокинон қарор дорад. Ҳарчанд ноҳия тозабунёд аст ва ҳамагӣ аз таъсисёбиаш 27 сол сипарӣ гардидааст, лекин дар ин фурсати начандон тӯлонӣ бо таваҷҷӯҳи хоси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми сохторҳои мақомоти маҳаллӣ дар маркази маъмурии ноҳия шаҳраки Меҳрон таъсис гардида, барои аҳолии минтақа хизматрасонӣ мекунад. Дар ҳудуди ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ 54 деҳоти хурду бузург мавҷуд аст. Таи солҳои соҳибистиқлолӣ қариб дар тамоми деҳаҳо муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ бунёд гардида барои аҳолии минтақа хизматрасонӣ мекунанд. Ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ, ки худзодаи даврони соҳибистиқлолӣ ватани азизамон мебошад ва бевосита бо таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди ноҳияи мо корҳои сохтмонӣ, аз навсозӣ ва таъмири ҷорӣ якчанд иншоотҳо дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ ба нақша гирифта шудааст. Инчунин ин сохтмонҳо замина мегузоранд барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои аҳолии мардум. Ноҳия дар самти кишоварзӣ қабл аз ҳама дар парваришу истеҳсоли картошка овозадор аст ва ҳамасола деҳқонон дар таъмини бозорҳои мамлакат бо ин намуди озуқаворӣ, ки онро ҳамчун нони дуюм ном мебаранд, саҳмгузоранд. Дар ноҳия ҳамасола зиёда аз 100 000 тонна картошка пешниҳоди харидорон карда мешавад. Имсол низ тибқи мушоҳидаҳо нашъунамои картошка хуб ба назар мерасад ва деҳқонон азм доранд, ки истеҳсоли картошкаро боз ҳам афзун гардонанд. Дар арафаи истиқбол аз 35-уми солгарди истиқлоли давлатии кишвар дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бунёду мавриди истифода қарор додани 115 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. Айни ҳол омодагиҳо дар ин росто дар сатҳи зарурӣ қарор дорад. Деҳаҳои Арнохун ва Сурхкати ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дар ҷамоати деҳоти Ивантоҷик қарор дошта аз деҳоти дурдасти ноҳия ба шумор мераванд. Солиёни зиёд аст, ки сокинони ин минтақа ба барқи доимӣ дастрасӣ надоштанд ва аз нерӯгоҳҳои худсохт ва батареяҳои офтобӣ истифода мекарданд. Ба ифтихори таҷлили сазовор аз 35-уми солгарди истиқлолияти давлатии мамлакат бо маблағгузорӣ ва дастгирии ҳукумати мамлакат дар масофаи зиёда аз 15 километр симчӯбҳои барқӣ васл гардида ва акнун аҳолии ин деҳот бо барқи доимӣ дастрасии комил пайдо карданд. Дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани барқи доимӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъкид доштанд, ки ҳамаи ин дастовардҳо маҳз ба даврони соҳибистиқлолии кишвар ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон алоқаманд аст, ки пайваста дар ҳамаи мулоқоту суҳбатҳои худ дастгирии аҳолии деҳоти дурдастро мавриди таваҷҷӯҳи махсуси худ қарор додаанд. Деҳи дурдасти кӯчаки мо, ки дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ воқеъ аст, дар давраи истиқлолият мактаби нави замонавӣ ва инчунин имрӯз худи кушодашавӣ бо барқ таъмин намудани бошандагони деҳа кушодашавиш дида мешавад. Аҳли деҳа шукронӣ онро мекунем, ки ҳазорсолаҳо ки мардуми ҳамин деҳи кӯчаки Арнохун интизори ҳамин рӯзе буданд, ки кай нури раҳмонӣ ё ки нури барқ меояд, имрӯз дар ноҳия дар қишлоқ мо кушода шуду тамоми бошандагони деҳа бо барқ таъмин гардиданд. Маврид ба зикр аст, ки деҳоти Арнохун, Ғурфкат ва Сурхкати ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ҳарчанд деҳаҳои дурдаст ба ҳисоб мераванд, лекин бо дастгирию маблағгузории ҳукумати мамлакат дар ин ҷо муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида феълан дар ин мактабҳо 120 хонанда дар ду баст таълиму тарбия мегиранд. Сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ бо шукргузорӣ аз саодату шукуфоии даврони соҳибистиқлолӣ пайи ободкориву созандагиҳо қарор доранд ва бо заҳмати бештар дар масири рушду пешрафти рӯзу рӯзгори хеш ва ватану кишвари худ бо азми қавӣ талош меварзанд. Фарҳоди Раҳмат, ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ, барои барномаи Ахбор. Барномаро идома медиҳем. Аз тарафи филиали 34-уми корхонаи воҳиди давлатии амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар шаҳри Панҷакент дар самти татбиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ кадом тадбирҳо амалӣ мешавад? Гузориши дигари барнома ба ин суол посух мегӯяд. Бо мақсади иҷрои фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 22 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ дар филиали рақами 34-уми корхонаи воҳиди давлатии Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Аз рӯи иттилои сарвари филиали рақами 34-уми корхонаи воҳиди давлатии Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар шаҳри Панҷакент Мирганов Қутбиддин Абдуллоевич дар ин замина корҳои зерин амалӣ шуданд. Баъд аз ба тасвиб расидани фармони навбатии Пешвои муаззами миллат, Президенти кишвар ҷаноби олӣ, корхонаи воҳиди давлатии Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Амонатбонк дар шаҳри Панҷакент тамоми чораҳоро чораандешӣ намудем. Гурӯҳи корӣ аз тарафи кормандон ташкил намудем. Дар тамоми ҷамоати шаҳри деҳот корҳои фармондиҳӣ гузаронем. Чуноне ки огаҳ ҳастед, шурӯъ аз 1 август мо аллакай тамоми пардохтҳои ҳатмиро тариқи ғайринақдӣ қабул намуда истодем. Мушкилиҳо ҳастанд дар марҳилаи гузариша. Барои фармондадиҳӣ мардуми мо аллакай қариб ки тайёр аст. Ҳатман дар ин ҷода бояд мо кор кунем. Асосан дар ташкилоту муассисаҳо мо бояд корҳои фармондиҳӣ гузаронем дар ҷамоату шаҳри деҳот. Бовар мекунем ки дар оянда бояд монеагӣ набошад. Дар марказҳо вазъият чуноне ки дар қисми амалиётӣ ҳаст, чунин аст. Дар он ҷо тамоми таҷҳизот ҳаст, барномаҳо пурра фаъолият мекунад, кормандон сатҳи донишашон ҷавобгӯ. Дар ҳолати пайдо шудани камбудиҳо бо аз худи қисми амалиётии мутахассисон ёрӣ расонда истоданд. Монеагӣ дар марказҳо низ вуҷуд надорад. Бо сатҳи баланд сифатнок иҷро менамояд. Мо бо чанд нафар сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент вобаста ба ҷорӣ шудани пардохти ғайринақдӣ ҳамсӯҳбат шудем. Онҳо изҳор доштанд, ки ин фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба манфиати мардум аст ва аз ин тадбир онҳо қаноатманд мебошанд. Низоми нағзми чӣ хел? Низоми нағзи. Маъқул, а? Маъқул, ҳа. Шумо истифода кардед ягон бор? Не, ҳола. Саҳри спонсор кардед? Нотариус ман чек додам. Саҳри фақат нотариус мо вай гузондем. Аз ҳисоби ҳа ғайринақдӣ ҳа? Осон шуд ми? Ҷудо осон. Осон, а? Шумо маъқул? Маъқул. Дастгирӣ мекунед? Ҳа, ҷудо нағз. Роҳбарияти филиали рақами 34-уми корхонаи воҳиди давлатии Бонки Амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбанк ба мо иттилоъ доданд, ки бо мақсади татбиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз санаи 1 августи соли равон низоми пардохти ғайринақдӣ амалӣ гардид, дар ҳамаи 19 марказҳои хизматрасонии ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Ҳамзамон шаҳрвандон аз 43 ҳазор корти миллӣ истифода мебаранд. То ба имрӯз ба шаҳрвандон ба таври ройгон 4450 адад корти фарогир дода шуда, роҳбарияти бонк барои боз ҳам беҳтар намудани шароитҳо ҷиҳати низоми пардохти ғайринақдӣ ба ташкилоту корхонаҳо ва хоса шаҳрвандон ёрии амалӣ мерасонанд ва ҳамзамон дар самти баланд бардоштани маърифати молиявии онҳо корҳои тарғиботиву ташвиқотиро вусъат мебахшанд. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоилҷон Холов. Субҳи санаи 4 августи соли равон дар маркази тиҷоративу хизматрасонии Убайдуллои шаҳри Панҷакент ярмарка фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимоти хониш ба фаъолият оғоз намуд. Дар маросими оғози намоиш ва фурӯши либосҳои мактабӣ, лавозимоти хониш, ки дар маркази тиҷоратию хизматрасонии Убайдулло ташкил шуда буд, иҷрокунандаи вазифаи мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Нақиб Соҳибов, кормандони масъули шӯъбаи маориф, сарварони муассисаҳои таълимӣ, падару модарон ва хонандагон иштирок намуданд. Маврид ба зикр аст, ки бо иқдоми коргоҳи дӯзандагии маҳсул барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ либосҳои мактабии хушсифат, ашёи хониш пешниҳод мегардад. Падару модарон барои фарзандони хеш аз рӯи талаботи муассисаҳои таълимӣ ва андозаи фарзандон либосҳои мактабиро интихоб ва харидорӣ намуданд. Сарвари коргоҳи дӯзандагии маҳсул Волида Насриддинова изҳор дошт, ки айни замон 60 000 дона либоси мактабӣ омода шудааст ва 40 нафар чеварон ба дӯхтани либосҳои мактабӣ машғул мебошанд. Сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонии Маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент Алишер Нурмаҳмадов оид ба сифати либосҳои мактабӣ, вазифаи истеҳсолкунандагон ва ҳуқуқи истеъмолкунандагон маълумот дод. Либоси мактабӣ истеҳсол карда шуда дар феҳристи қарори 310 ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мол маҳсул кор хизматрасон, ки ҳатман сертификатсия мешавад, ворид карда шудааст. Аз фурӯшандаҳо эҳтимол хоҳиш мекунам, ки ба истеъмолкунандагон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифатро пешниҳод намоянд. Дар ҳолати пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи сифат тибқи моддаи 20 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баҳодиҳии мутобиқат чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Барно Ашурова таъкид намуд, ки соли равон аз тарафи коргоҳи дӯзандагии маҳсул барои таъмини либосҳои мактабӣ ва тадбирҳои мушаххас андешида шуда, сифати либосҳои мактабӣ ба талабот ҷавобгӯ мебошад. Дар шӯъбаи маориф 135 муассисаҳои таълимӣ кору фаъолият дорад ва ин муассисаҳои таълимӣ ҳамаи муассисаҳои таълимӣ бо корхонаҳои дӯзандагӣ шартнома кардааст ва таъмини саву либоси мактабӣ бо корхонаҳои дӯзандагӣ дуруст ба роҳ монда шудааст. Дар бораи интихоби саву либоси мактабӣ бояд ки мо роҳбарои муассисаҳои таълимӣ, шӯъбаи маориф, кумитаи падару модарон бояд ки ҳамкорӣ кунем. Зимни суҳбат волидони хонандагон аз сифати либосҳои мактабӣ ва нархи онҳо, ки нисбатан ба бозор арзон аст, андешаҳои худро баён карданд. Аз рӯи иттилои масъулин, соли равон нархи як маҷмӯъ либоси мактабӣ вобаста ба сину сол барои писарон аз 170 то 200 сомонӣ, барои духтарон аз 160 то 200 сомонӣ муайян шудааст. Як дона шими мардона аз 70 то 95 сомонӣ, костюм аз 95 то 110 сомонӣ, як дона шими занона аз 60 то 80 сомонӣ, сарафан вобаста ба андозаи талаба аз 80 то 110 сомонӣ ва костюм аз 85 то 105 сомонӣ нархнома муайян шудааст. Иҷрокунандаи вазифаи мудири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Нақиб Соҳибов изҳор намуд, ки ярмаркаи мазкур то рӯзҳои оғози соли нави хониш фаъолият намуда, таъмини мактабҳо бо либоси мактабӣ, ашёи хониш таҳти назорат қарор мегирад ва бояд ҳар як муассисаҳои таълимӣ хонандагони хешро бо либоси мактабӣ таъмин намояд. Гузориши Муинса Атамулоева ва Исмоилҷон Холов барои барномаи иттилоотии Пайғом. Бинандагони азиз, қабл аз анҷоми барнома шуморо бо як хушхабари варзишӣ огоҳ мекунем. Аз мактаби варзишии шаҳри Панҷакент хабар доданд, ки дастпарвари он Ойбек Бердимуродов дар мусобиқаи кушодии шаҳри Душанбе оид ба намуди пауэрлифтинг ширкат варзида, ба ҳарифони худ дастболо ва соҳиби нишони тилло гардид. Тамошобинони азиз, ҳоло бошад мутаваҷҷеҳ бошед ба муроҷиатномаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. Бо фаро расидани фасли гармо мавсими оббозӣ оғоз меёбад. Дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон марги одамони ҳангоми оббозӣ дар обанбор ҳанӯз ҳам идома дорад. Дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон аз қоидаҳои рафтор дар об ёдовар мешавад. Бинобар иттилои манбаъ, аз аввали сол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд аз 60 нафар дар дарёву кӯл ва обанборҳо ғарқ шуданд. Дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷикистон бори дигар шаҳрвандонро даъват менамояд, ки қоидаҳои бехатариро риоя намоянд, танҳо дар ҷойҳои махсус оббозӣ кунанд, дар ҳолати мастӣ танҳо ва шабона ба об надароянд. Ба падару модарон тавсия дода мешавад, ки фарзандони худро дар соҳилҳои обанбор беназорат нагузоранд. Тамошобинони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ истироҳати хубу бофароғатро хоҳонем. Хайр.